агенти мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 6 марти соли 2024 аз ошкор шудани як ҳолати саркашӣ аз пардохти андозҳои давлатӣ ба маблағи қариб 3 миллион сомонӣ хабар дод. бино ба гузориши маркази матбуоти агентӣ, гадоев дар давраи фаъолияташ дар вазифаи директори ширкати устувор 2017 ноҳияи кӯҳистони маҳҷои вилояти Суғд бо мақсади ба даст овардани фоидаи муфт аз супоридани андозҳо аз шахсони ҳуқуқӣ саркашӣ кардааст. чунончи ном бурда аз 1 апрели соли 2021 то 1 сентябри соли 2023 бархилофи талаботи кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон амал карда бо мақсади саркашӣ намудан аз пардохтҳои андоз, манбаи андозбандишавандаро пинҳон намуда, дар ин замина бо роҳи пешниҳод кардани декларатсияи носаҳӣ ба мақомоти андоз ҷамъ ба маблағи 2 миллион 212 322 сомонӣ ва бо назардошти ҷаримаву фоизҳо маблағи 2 миллион 846 643 сомонӣ аз пардохти андозҳои давлатӣ саркашӣ намуд, ки дар натиҷа бо ин кирдори қасдонаи худ ба давлат зарари моддӣ ба миқдори калон расонид, гуфта мешавад дар иттилоияи агентии мубориза бо коррупсия. худи Гадоев ва ё адвокат ё наздиконаш барои шарҳи қазия дастрас нест, вале маркази матбуоти агентӣ гуфт вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Гадоев бо дастрасии моддаи 292 қисми 2 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон бо иттиҳоми саркашӣ аз пардохти андозҳо аз ҷониби шахсони ҳуқуқӣ, яъне корхонаву ширкатҳо ба миқдори махсусан бузург парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. ба Гадоев бар асоси қисми 2 моддаи 292 ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз 912 то 1460 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 5 то 8 соли зиндон таҳдид мекунад.